аз рӯи даъват ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ. албатта ҷарима ҳастай барои ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ, чунки дар қонунзории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахсе ки сӯистифода аз мансаб мекунад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи авфи муҳоҷирон. чихеле ки шумо дар комментарияҳо саволҳо пешниҳод мекардем ки кай авфи муҳоҷирон мешавад. хушбахтона суҳбати телефонии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо Путин ба анҷом расид ва дар ин мавзӯъҳо суҳбат карданд аз ҳар ду ҷониб. ва инчунин дар суҳбати телефонӣ оиди зиёд гардонидани парвозҳои мунтазам гуфтугӯ карданд. ҳар ду ҷонибҳо дар ояндаи наздик гузаронидани амнистияи муҳоҷиратӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ аз Тоҷикистон ибрози ақида намуданд. иттилоъ додааст котиботи раиси ҷумҳурии Тоҷикистон. масъалаҳои татбиқи лоиҳаи сохтмони 5 мактаб бо таҳсилоти забони русӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин дар рафти суҳбат дар мулоқот қайд намуданд барои мактабҳо бо забони русӣ сохтан дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ва боз дар гуфтугӯи хучон қайд карданд оиди бозгашти донишҷӯёни тоҷик ки дар донишгоҳҳои Федератсияи Россия таҳсил мекунанд ва чихеле ки ба ҳамаи мо маълум астай, аллакай ҳукумати Россия ба донишҷӯён низ иҷозати ворид шидан ба Россияра додагӣ ҳастай. ва оиди анамин амнистия кай мешавад ва парвозҳо чӣ қадар зиёд мешаванд, оё кай мешавад, рӯзҳои наздик боз ахборот пешниҳод ки шуд, ҳатман ба шумо мо пешниҳод мегардонем ва гуфта мешавад ки дар моҳҳои наздик, дар рӯзҳои наздик амнистияи муҳоҷирои меҳнатӣ муқаррар мешавад. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Юсупов навистай: бародар, чанд бора менависам ҷавоб наметӣ. рейсҳои чартери қати бирай уральский авиалиния патент карда мешавад барои кор. пешакӣ раҳмат. тамошобинони азиз, агар аз рӯи қонун ва адолаташ бигирем, мумкин нест ба рейсҳои чартерӣ беасос сафар кардан, чунки иҷозат додагӣ нестанд. ҳам аз ҷониби Россия ва манъ кардани анамин беасос рафтанам бо чартерниё низ ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кардагӣ ҳастай намемонанд. лекин аз мушоҳидаи имрӯзҳа мардумое ки сафар мекунанд, мераванд ба рейсҳои чартерӣ бе ягон асос вориди Россия мешаванд, дида мешавад ки ба ҳамун воситаи ягон шиносошон патент мекунанд ва кору фаъолият кардана шурӯъ мекунанд. Нурик нависай: салом Сорвон, бугӯ ки ман через Беларусия бирам ва патент карда метавонам. мутаассифона через Беларусия вориди Федератсияи Россия гашта намешавад. ҳар ҷое ки парвозҳош кушода шудагӣ ҳастай, ба воситаи ҳамун давлатҳо шумо метавонед ки ба Россия дохил бишен, чунки як моҳ қабл пеш Беларусия манъ гардонидагӣ буд шаҳрвандои хориҷиро дохили давлаташ худаш шиданда. Дунья Нивечна нависай: илтимос ҷавоб диҳед, барои ба ҷудошавӣ аз шавҳар аввал ба куҷо муроҷиат кардан дар кор буд? чӣ документҳо лозим мешавад? барои развод кардан албатта ки ба суд муроҷиат мекунед ва як чиза қайд кардан мумкин аст ки дар ҳолате ки шумо мерен муроҷиат мекунед ба суд, дар ҳол закси шуморо бекор намекунанд, яъне ки шуморо дар ҳол ҷудо намекунанд. аввалан ба шумо муҳлат метиҳанд ки муҳлати оштишавӣ мегӯянд аз назари қонун. муҳлати оштишавӣ аз 3 то 6 моҳ. ҳамин муҳлатҳоро якеша ба шумо метиҳанд ва пас ба анҷом расидани ин муҳлатҳо баъдан шуморо таклиф мекунанд, сари мақсад меоянд, суд ҳалнома мебурорад.
наҷибулло нависад: ассалому алайкум бародари азиз, ман дар Федератсияи Россия қарор дорам ва аз военкомат омадан чандин бораи аблавчика омадиянд, хонадро омадиянд, падару модари маро штраф кардиянд, гуфтиянд ки бачатона биёрен. Ҳамин чӣ хеле аз назари қонун як камтар мефаҳмондед? бародари азиз, аз назари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бигирем, агар мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар моддаи 683 омадагие ки аз рӯи даъват ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ, яъне ин модда дар ҳамон ҳоле ба шаҳрванд тааллуқ дорад ки вай дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастай. Албатта ҷарима ҳастай барои ҳозир нашудан ба комиссарияти ҳарбӣ, яъне ки агар ту дар дохили Тоҷикистон бошӣ ва ба ту повистка равон карданат нарай, аз рӯи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 683 ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ аз 5 то 7 нишондиҳанда нисбати шаҳрванд ҷарима таъин карда мешавад. Вале дар ҳоле ки ту агар дар дохили ҷумҳурии Тоҷикистон набошӣ, ин ягон намуд ҷаримабандӣ ё ки ҷарима таъин кардан нисбати падар ва модар ё нисбати худат надорад. Як ҳолати дигараш ҳастай ки мисол ту дар берун аз кишвар қарор дорӣ ва ба номи ту анаму даъватнома равон мекунанд ба хонатонаву дар даъватнома падар ё модари ту агар дастхат монда боша, яъне имзо монда боша, дар ин ҳолат ҳам мешавад ки ҷарима таъин кунанд ё ки ҳамун шахсе ки имзо мондагиай вай ӯҳдадор аст ки ба номи каси даъватнома омадагиай ҳавая ҳозир кунанд. умедҷон нависад: акай Сорбон роҳи оҳан кай ҳуй мешавад? Илтимос ҷавоб диҳед. Дар ҳамин мавзӯъ чандин нафаро савол нависондагиам. Бародаро намедонам ростига боли ягон маълумот ман дастрас накардам дар бораи кушода шудани роҳҳои оҳан. Маҳмадалиев нависад: салом ака, як савол дорам. Ҳамин пули хизмат ай хондагӣ маълумоти олӣ дошта ай мардуми нохонда ягон разнитсад надорад? Сумаш аниқ нашида яка. бародари азиз, ин чиза то ҳукумат тасдиқ накунад ва ягон нусха пешниҳод накунад, аз пеши худам ман ҳичи гуфта наметавонам ва ягон касам аз пеши худаш ҳичи гуфта наметавонад. Оиди ин чизе ки суми хизмат чанд қадар ай ё оиди ин чизе ки одами хондагӣ бояд кам биспора, одами нахонда зиёд биспора. Кае ки дар ин мавзӯъ ҳукумат тасдиқ кард, муқаррар кард, баъдан маълум мешавад. Як каси дигар савол нависад: ман мехоҳам як савол ба шумо диҳам. Бародар Сорбон, 8 сол пеш ман аз оилаам ҷудо шудам. Бо даъвои худи собиқ оилаам аз мо 3 фарзанд аст. Як фарзандам дар тарбияи модараш аст ва дутояш дар тарбияи ман. Ва ба фарзанде ки дар тарбияи модараш аст ҳар моҳ алимент медиҳам. 3 сол аст ки ман духтарамро надидам. Мехоҳам духтарамро бинам, модараш монеагӣ мекунад. Ба суд тариқи хатӣ муроҷиат кардам. Барои мушират аз байн қариб 2 моҳ мегузарад, ягон хабаре нест. бар зами ин маро таҳдид мекунад. собиқ ҳамсарам ки гӯё шавҳараш адвокат мебошад ки ту даъво карда наметавонӣ, дар кор шавад турмаат мекунем ки ман даъвои фарзанди худам мекунам. оё назари қонун дар ин бора чист ва шумо дар ин бора чӣ маслиҳат дода метавонед? Бародар Сорбон, ин воқеа дар ноҳияи Рашт гузашта истодааст. бо эҳтиром, Маҳмад Саид аз ноҳияи Рашт. бародари азиз, модоме ки аз байн 8 сол гузаштагиай, аввалан сухани маҳамие ки ман фикр мекунам фарзандҳои шумо аллакай ба як синни соли хубе расидагианд. мисол 10 сола ё 11 сола ҳастанд. шумо метавонед ки ҳамун фарзандерам ки дар тарбияи модараш ҳастай, агар ки ай 9 сола аллакай боло шудагӣ боша ва дар ҳақиқат фарзанд худаш шуморо интихоб кунад ва бо шумо мондан бихоҳад, ин ҳақ ва ҳуқуқи шумое ки аз сари нав ба суд ариза бинависонед барои фарзанда ба тарбияи хитон гирифтан. яъне ки вай аллакай аз 9 сола ки боло боша, дар иҷа қонунгузорӣ сухани янаму фарзанда ба инобат мегирад ки фарзанд бо кӣ мондан мехоҳад. агар ки дар ҳақиқат бо шумо мондан бихоҳад, қонунӣ метавонед ки фарзандтона бигиред. ва дар ҳоле ки мисол шумо ҳар моҳ алимент месупорену фарзанда дида намемонад, дар ин ҳолат ҳам низ ҳамчунин шумо метавонед ки аризаи даъвогӣ боз аз сари нав бинависонед, чунки вақте ки суд ҳалнома мебирора муқаррар мекунад ситонидани алимент аз ҷониби падар ба фарзанд, дар ӯ ҳалнома низ нависонда шудагӣ ҳастае ки мисол дар тӯли 2 рӯз ё ки дар тӯли 1 рӯз фалон соатҳои муайян падар ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки дидорбинии фарзанд кунад. яъне фарзанда бо худаш мисол ягон боғча мебара, ягон ҷо сайргашт, умуман 1 соат ё 2 соат ё ки 5 соат вақти хича бо фарзанд
мегзарона. И ҳақ ва ҳуқуқи шумои бародар. дар ҳолате ки як чизи дигарам қайд кунем, собиқ ҳамсари шумо гуфтае ки шавҳари ма адвокатаю дар кор шавамо тирмад мекунем дигар чизо. бародар як гапае ки тирам аз ҳуқуқҳои худат ҳимоя ки бира мақсад муроҷиат ки ба ягон мақомот, дар ҳоле ки вай сӯистифода аз мансаби худаш мекунад. чунки дар қонунзории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар шахсе ки сӯистифода аз мансаб мекунад ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Салимова нависад: салом алейкум додар, билет Москва Ташкент через Узбекистон биёем Тоҷикистон мешавад? албатта мешавад, чунки Узбекистон бо ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай парвозоша барқарор кардагиай мешавад. як каси дигар нависад: салом акай Сорвон бахшиш, агар ҳозир Москва меравем, мигратсиони карта работа метан ё не? Пешакӣ раҳмат. албатта ки метиҳанд. аз мушоҳидаи ҳами комментарияҳо, чунки мо дар видеоҳо қайд мекунем ки ҳар шахси Россия мерава бинависонем ки чӣ гуна рафтем, бе ягон монеагӣ ворид шидем ё ки мигратсиони карта додан ба шумо барои кор кардан ё ки надодан, ҳам чизоро бинависен. аз ҳами комментарияҳо бисёри нафарҳо менависонанд ки бе ягон монеагӣ вориди Россия мешаванд ва барои кору фаъолият кардан иҷозатшон метиҳанд. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотона пешниҳод кунед. дар канали юристи ҷой обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои нав, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.